андеграунд мо чира мефаҳмем, аққорат мефаҳмем, дис мефаҳмем. Мусулмони изо додан, изои муъмин ҳаромай. Чиқе батл. Инами гап барои акай набод мақсад, бобои набод, барои бобои набод. Лирига чие? Гов чӣ мешава? Гов ба фикри химон чӣ мешава? Гов мешава. Лирика матрам мегӯм ака асосан таблетка хеле бигирем. Фарду рӯзи қиёмат ҳаминро ҳам ҷавоб мегӯянд қаторишон эмсид. Бо тавассути ҳамиёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркардатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамиёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамиёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будагӣ метавонед истифода баред. Салом алейкум. Я бор дигар салом алейкум ба ҳама бародаро. Салом алейкум. Май пурсиша дар портал я вақти мариам кард. Ман o'zi kor haftaga maqsad ba tanishman bilan. 100%. Ya maqsad 10 savol dорем, албатта maqsad javob. 100% биё. Якум savol ба гуфти шумо ҳамин батл ба Тоҷикистон меша, намеша безебай сӯзай Не 100% безебай. Намеша. Изои муъмин ҳаромай. Химон мусулмонем дар мусулмонӣ изо додан, изои муъмин ҳаромай. Чиқе батл. Чиқе чӣ? Ака ҳозир бисёри бечораҳош ба хотири сум мебурад барое ки дар Тоҷикистон сум танқисӣ мекаши, сум ютуб нашава охир багунад. Мебурад батл мекунад сум мегира. Ман ба хотири батл ба хотири сумш дубор буромадам, ба хотири сумш буромадам. Так мара мефора буромад тоҷик хима изо бутум. Буромад ами хубай ба гуфте. Изои муъмин ҳаромай атак бигирем. Реп ҳам хеле бигирем ҳаромай, но реп бо хайк хела сабуктара чем ҳар меброи любой гап мегӯй бояд насли наврасай чай вай мебина эҳтиёт мегира. Ами хубай бадай 100% бадай. Беён савол вақтишда одамон мегӯтанд хеле мегӯфт ошиқӣ нахонӣ, хеле ҳозир чун ошиқӣ мехонам, мегӯям ошиқи мо ба дига манда, ошиқи шумо зоқ. Инами ма ҳозир як чизет мегӯм, мақсад дар мизи реп будем. Инау я ба фикрам ки наботая сини ҳамҷа бобои набот ҳамҷа буд. Ана муай сини айзи гаштаре. Ами лирика чия ҳамҷа бо биги ҳамҷа бумон. Ман ҳамея чана мефаҳмам реперо лирика меган. Лирика чие? Фаҳмиди мега лирика чия мега лирика чия мега. Инами гап барои акай набод мақсад бобои набот барои бобои набод мақсад ҳамаи ма ҳозир як чӣ мегӯм мақсад гов чӣ мешава? Гов ба фикри химон чӣ мешава? Гов мешава, но атак ба англисӣ бигирем, и гов ягон давидан мешава ки ягон рафтан мешава на контр даста ку гов мега. Барои ҳамин лирика мо медонӣ чиро мефаҳмем аки бобои набод мо лирика гуфта баъди бача дар бораи арӯз хонданам мегем мақсад чизе ки мелодични ами гӯш да хушрӯ бираса мегем. Андеграунд мо чира мефаҳмем, аққорат мефаҳмем, дис мефаҳмем ё ки ягон репи жесто ки дар бораи ҳаёт хонем ҳамаро ҳо ин андеграунда қуш мекунем. Лирика гуфта акае ки ҳамун мақсад мо ами чизи дар гӯш приятни мақсад анамира мо ҳам хеле шиттат мекунем. Атак мо уш кор надорем ки ӯ дуруни ӯ чӣ маъно дора, ӯ мақсад дар бораи чия лирика. Ӯ лирика матрам мегӯм ака асосан таблетка хеле бигирем. Нестай хеле гап нагем. Барои ҳамин мо ҳам чизе ки дар назар дорем ҳамуай мақсад ҳамура дар тоҷике мо барои ҳамин лирика гуфта мо имина ошиқира дар назар дорем. Ҳозир ман саволида ҷавоб метам мақсад ман гап акай набод гуфтам. Гапи ки ҳозир ҳамун аввал ман бора репхонагим ки репои пешнатон диста ҳозираи худтонай. И гап 100% и гап ҳама беҳуда нагуфтам. Ҳамин як худо дурӯғ накунад 7 сол ақиба намегуфтанд ки лирика бихони чияй ами дар бораи дихта бихон мегуфтанд ту ғамзадаи ту хеле фаҳмиди ту дар бораи дихта бихон ӯ шарт набуд ки уҷа ту музика мекунӣ
ту ура хушру мехони, ура безеб мехони, гапои взрослеги мегӯи, гапои кӯдакӣ мегӯи, ӯ фарқ набуд. Ҳамин дар бораи духтар бихон мегуфтанд иза падлоай. Барое ки ман пацан будам, ба ёди ман аст ки хезе студия медаромад намояндагош. Любой чӣ бошад дар бораи арӯс набошам мегуфтанд. Дар бораи арӯс намехонем. Любой чӣ мехонем дар бораи арӯс намехонем. Ман ин чиза яъон намедонистум, ман ин чиза медонам то ҳозира. Но ҳозир ба мурури замон мега ки ин музикай мега, ин музика нестай, ин я маскай. Тамом, мақсад ошиқӣ хондесан. Ман ҳамия хирсандам, медонед барои чӣ? Барое ки мо тонистем. Мо тонистем, барое ки мо ошиқӣ шумо ҳамун гапҳои паст мегуфтем, но мо ҳамин чиза напартофтем, хондем. Бо мурури замон шуморо омада ҳамин кори моро кардем. ӯ чизе ки ҳозир шумо хондесен, ӯ чиза бидроен архиви моро тамошо кунед, ӯ чизоро мо ки микай кардагием. Ба худо қасам. ӯ чизое ки шумо ҳозир кардесен, мухлисо ҳозир принимат кесан, мегӯянд ки мурури замон ҳамира талаб дора. Ин чиза мо ки микай кардагием, архива бикавем бо мегӯм. Мақсад барои ҳамин нагем ки мақсад и хелу хели бароям пешакӣ ҳеҷ ка намедонам пага чӣ гап мешава, гапи хӯд против хӯд меяд, дар пешонид мезанам, барои ҳамин бо мегӯм. Репои пешинатон дист дар ҳозираи худтонай. Тамом. Ответа гирифти додар. Ҳозир ман як чиз мегӯм додарҷон. Агар ки нами реп инами гапзанӣ боша ку, ман онам репа дарами. Фаҳмиди додарҷон? Агар ҳамун гапзанӣ холӣ боша ку, ман онам ма мақсад додарҷон ҳамин як чизе бихон ки душа як каса холӣ кунӣ. Музика ма ба ӯ музика гӯш намекунам додарҷон ки ман музика дум минусу зур боша банг ина хе кайф кунам та фаҳмиди хе ҳо гӯш мекунам, як бор гӯш мекунам барои настроениям соза гӯш мекунам. А вақт да остальное время ма барои бачини дили худам музика меём ки маро ором кунам. Ман мақсад ягон ғами зиндагӣ дорам, мақсад ман даже ошиқ не, ошиқам набош, ям дар фикри падару модар ягон зиқӣ бошинам, ошиқиро гӯш мекунӣ, мақсади хеле нормальни мешавӣ да. Ака ба худо ту дуюм бора тарақ варақ дорӣ. Чиба ҳама нашон дист зад шумо мазадеша. Нашон дист харида. Бас накӯ. Назбе дист чотка задагаша, тима Марио дазл дист задагаша, дист ба фоида шумо. Мақсад охи бас накӯ мегану. Иншоаллоҳ любой кор дар дунё ҷавобгарӣ дорад додарҷон. Фарду рӯзи қиёмат ҳамворам ҷавоб меган қаторишон эмсид. Ман гуноҳи худам бас нестай. Ман да фарқ надора ки чӣ хеле дист задагай, мақсад ман адатиша гӯш кардагӣ меган ки бас накӯ мухлисота напарто туда суда. Иншоаллоҳ дар дунё қатъи мухлисошон ҷавоб меган, қатъи чишон ҷавоб меган, барое ки любой кор ҷавобгарӣ дора. Ман намехоҳам ки дар гуноҳи ваё кушам. Худоҷон бас кунад. Амин Аллоҳу акбар. Тамом. Ман намедонам, ман акай Шаҳбозам мешиносам, беҳтарин одамай ба номи Парвардигор. Мақсад ман дар репи солет кор надорам, ин корам надоштам. Худош беҳтарин одамай ба худо. Ман ҳеҷ чиз гуфтани нестам. Любой время пишташ любой кор дар розием ки бирамам хали любой хизмат ямо акара кунам. Дастойни одамай ман хача уважат мекунам 100% ака. Аввали модати мақсад навбати шашваяк нави буромад гуфт чанд рӯз пеш мега рейкл нишон дод ки буданша мега. Маънои гапиш ки мақсад Карлеона зад мега рейкл. Нави камзад шашкаса ман ҷавоб мегӯям. Мега нишон дод ки буданша мега ки чӣ гапшид реп туҷик медонам. 100% барое ки навик ба ақлай. Нави комментариҳое ки уҷа будак дид, ӯ реп дисид. Кани батли муози уда ли чи дагия канали ваё. ӯ қасум додан, ӯ қа траттид кардан, ӯ қа завидение гирифтан, ӯ қа расход кардан, барои чи ӯ далил кардан, барое ки сухта кардагия. Саволи навбати да батли катимарио гуфтаги ки агар ман да тибоите номи антиграмата забон намегирам. 100% ҷавоб мегӯям гапам дам. Барое ки ман бой надодам. Бидро ҳамун комментария ҳамун батли хати Мариомон ҳамин 20 кас ёфти бига Марио анхе бирдага дар тай комментарияш 10 лайки боша ман мегӯям бой додам. Бузбалашон хезя олд рафт. Рафта ё ку. Бузбалашон ке дад. Барон? Барон. Да хезе нест. Не, мақсадам ба гуфти хичо не охи. Да хезе мақсад визуфтоди лом дад. Чӣ визуфт надоде? Охир ломли хеле беҷонакай мақсад мавра. Не, бачаи зурай просто ломли. Чӣ кор мекунумш? Ломлира охир ман ӯра хати худам наметавонам дида дар як ҷо, мақсад намхари саперника дидаш наметавонам. Нави ки би батл бой мекардам ку рӯпарӯшон акай дохто соҷоб пелисашона ба нави ка мегӯям ки биё барома судя будем мекардам ша мега барои чи мегӯям барома мехом сапер мебинем
не, 100%. ولی بود برنامه پرسش شما دیگر گپ نیست. کدوم میخوابی سما کردن در هموزه دیگه مراجعه کنم در کانال ریکل پرپیساس کنیم بودم 100% گپ نیست. زنده باشین، سلامتیتون نگاه کنین، پدر مادر نگاه کنین. 100% از تنین لوبای کار در حیات میشوه. سلامتی سامی گلاونی چیزای.